салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навбор имрӯза бародарон нархи камаз, зил, газел ин чизоро мо баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷақед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо пешкаш беҳтарин наворҳо кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсап ман дар рӯи экран бигиред, равон кунем ва пешкаши харидоро иншоалло мекунем. бародарои азиз, ҳами комментарияи маро бинед. се канали май ҳамида бидрои ҳама каса да Одноклассники, да контакт, да Яндекс, ҳамиёда бидрои ҳама каса подписатсия кунед. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. гуруздавои Мерседес Бенз Attego 818 соли баромадаш 2006 солаи бародаро қарор дорад дар шаҳри Боқтар, Қурғантепа. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаи маълумоти бародарон дар рӯи экран навистагиай. навай састаниш хубай, нархиш 160 000 сомониш мега. бо гуфтагиай савдо карда мешавад 160 000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. гурӯзавои Газел соли баромадаш 2000 солаи бародаро қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. гурӯзавои дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро, нархша 26 000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд ами Газел фаҳмидан мехоҳед, сӯзишвориш газам ҳаст бародаро. марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи Газел дастрас кунед. марҳамат. Дайво Дамаз соли баромадаш 1997 солаи сӯзишвории гази холия бародаро, кузов каравана, объем мотор 0,8, коробка передачи механикаи, документош ҳастак бародаро. навай 4 баллони нав дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 25 000 сомонӣ гуфта истааст. бо гуфтагии савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. гурӯзавик Зил 130 соли баромадаш 1982 солаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. газ бензинаи бародаро алиш намешавад мегӯяд. моториш простояй, срочно сум дар корша мега, мефурӯшмаш. нархша бародаро 49 000 сомонӣ мега. бо гуфтагии савдо карда мешавад. марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо, касони конкретни харидор бошед, рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. гурӯзавик Дайво Ламбо соли баромадаш 2008 солаи сӯзишвориш бародаро, бензинай, як даст гаштагиай, айвагон гирифтагиай, ҳайкалаги айвагон гирифтагиай бародаро, фақат худаш як кас ҳайш кардагиай. қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархша 52 000 сомонӣ мега. бо гуфтагии савдо карда мешавад. састаниша бародаро худтон бинед. касоне ки мақсад харидор бошед, нашуд ами Ламбо фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. гурӯзавик Volvo Feli 7 соли баромадаш 1989 солаи қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонош наван ҳуҷҷат дора. мотораш ҳам соза мега. навай нархша 160 000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад 160 000 сомонӣ. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. гурӯзавои Тангейн соли баромадаш 2008 солаи находувай бародаро, газ бензин кор мекунад. срочно сум дар корша, мефурӯшмаш, маълумот дора мега. нархша 22 000 сомонӣ мега. қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. 22 000 сомонӣ. бо гуфтагии савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. гурӯзавик Зил соли баромадаш 1986 солаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Зил дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро, нави хубай мега. нархша 45 000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки 45 000 сомонӣ савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, нашуд Зил фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Самосвал Камаз соли баромадаш бародаро 1991 солаи мотор як Мустай 49 зуб.
қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Кам аст дар ҳолати хубай мега хай састааниш созай ҳай мекунӣ бо савдо гуфтагие мешавад. Нархаш 85,000 сомониш мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. касони харидори аниқ бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик зил соли баромадаш 1986 солай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сӯзишвориш газам ҳаст бародаро, ба фикрам дизелай бо газам сӯзишвориш газам ҳаст. нарша 45,000 сомонӣ мега қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидори аниқ бошед ё нашод ами зил фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби зил дастрас кунед. самосвал зил соли баромадаш 1988 солай бародаро. мошин аз ҷош ҳамаш 100% аз ҷош заводид мешавад. харидори аниқ бошад мега занг занад бо савдо мешавад. моторш уралай мегирӣ кор мекунӣ расход надорад мега қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 50,000 сомонӣ мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. касоне харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовой камаз 5511 соли баромадаш 1983 солай. камаз дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи деваштиҷ. нархаш бародаро 75,000 сомониш мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби камаз дастрас кунед. грузовик камаз бародаро соли баромадаш 1995 солай. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомӣ. камаз дар ҳолати хубай 8 баллони нав дорад. бештар маълумот дар рӯи экран навистагия то сентябра ҳуҷҷат дорад бародаро. нархаш 74,000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. дайво некси соли баромадаш 1996 солай бародаро. сӯзишвори бензин газай кузов седан объем мотори 1.6 коробка передачи механикай. мошин нахадувай мега ҳамаш созай документошам ҳастанд. нархша 10,000 сомонӣ мега беҳад арзон мега қарор дорад дар ноҳияи ёвон 10,000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. мазда 6 соли баромадаш 2011 солай. сӯзишвори бензин газай бародаро кузов седан объем мотор дай коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бародаро 74,000 сомониш мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. 74,000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед.